صبح امروز با اساسگزاری سلحو وحدتی ملی پشوی مиллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ва Раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода оид ба ҳолати воқеии мавзеъҳои бар асари офати табиӣ зарардидаи шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ҳисобот доданд. тавре иттилоъ дода шуд 11 май соли 2021 дар натиҷаи боришоти зиёд ва омадани сел дар як қатор шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон манзилҳои истиқоматии сокинони шаҳру ноҳияҳо хароб гардида, роҳҳои автомобилгард ва дигар иншооти муҳими хоҷагии халқ зарар дидааст. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Сарвазири мамлакат ва Раиси вилояти Хатлон дастур доданд ки дар кӯтоҳтарин фурсат манзилҳои истиқоматӣ ва иншооти дигари харобгардида пурра барқарор карда шуда ба оилаҳои зарардида сари вақт ва бетаъхир кӯмакҳои моддӣ расонида шавад. صبح امروز اساسگزاری صلح و وحدت ملی پشوی مиллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин бо раисони ноҳияҳои Шамсиддини Шоҳин, Муминобод, Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, Ёвон, Кушонён, Абдураҳмони Ҷомӣ ва Данғараи вилояти Хатлон суҳбати телефонӣ анҷом доданд. раисони ин ноҳияҳо ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба тадбирҳои бартарафсозии оқибатҳои офатҳои табиӣ ки рӯзҳои охир ба амал омаданд ҳисобот доданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон раисони ноҳияҳои Шамсиддини Шоҳин, Муминобод, Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, Ёвон, Кушонён, Абдураҳмони Ҷомӣ ва Данғараи вилояти Хатлонро вазифадор намуданд ки барои бартарафсозии оқибатҳои офатҳои табиӣ чораҳои бетаъхир андешида ба мардуми зарардида кӯмакҳои саривақтӣ расонанд ва ҳарчи зудтар манзилҳои истиқоматӣ, роҳу пулҳо ва дигар иншооти харобгардидаро барқарор намоянд. 11 май дар натиҷаи боришоти шадид ва обхезӣ дар шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон манзилҳои истиқоматӣ, роҳу пулҳо ва дигар иншооти ёрирасон валангор шуд. барои саривақт бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ ситоди ҷумҳуриявӣ таъсис дода шуда дар ҷои ҳодиса фаъолият намуда истоданд. ҳамчунин бо дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ва гурӯҳи кори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҳалли аз офатҳои табиӣ зарардидаи шаҳри Кӯлоб, ноҳияҳои Шамсиддини Шоҳин ва Муминободи вилояти Хатлон қарор дошта бо оилаҳо суҳбату вохӯриҳо доир менамоянд ва ҷиҳати бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ тадбирҳои заруриро амалӣ менамоянд. барои ин техникаҳои соҳавӣ сафарбар карда шуда ҷӯи обравҳои шафати роҳ аз лою партовҳо тоза карда мешаванд. дар доираи дастури роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат дар кӯтоҳтарин фурсат оқибатҳои ин офати табиӣ бартараф гардида манзилҳои зисти сокинон бунёду навсозӣ карда мешаванд. маврид зикр аст ки дар идомаи сиёсати ғамхоронаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба зарардидагон масъулияи сохтмонӣ кӯмак карда мешавад.